шерони марди майдон Бадахшон Тоҷикистон зуру тавоно ҳастед насли Рустами Достон. Салому алейкум. Хуш омадед ба Москва, ба Федератсияи Русия. Чӣ хеле атмосфера ММА дар Москва? Салому алейкум мардуми шаҳроманди Тоҷикистон, мухлисони ашадии ММА. Рости гап мо бори аввал дар ин мусобиқаи ММА иштирок кардем, иштирок дорем. Бовар кунед, ман хиёл мекунам ки дар Англия, дар футбол бовар кунед як кайфияти худро дорам. Бовар кунед кайф кардем. Бовар ки аҳсан офарин ба ин мухлисое ки омада имрӯз варзишгари бо нангу ба номуси ватана муаррифӣ кардан, мухлисӣ кардан. Ман аҳсан офарин медум. Бисёр хуб. Дӯстони азиз, ба фикри шумо дар комментария нависед. Чӣ хел мешавад ки Саадиҷон ҳар як мусобиқаро даъват не Москва навихе бия маъракаро обод кунад. خب آقای سعادیان سوال جمع تیمش سلام علیکم مکان برادر عزیز سلام علیکم فرقیت مخلصی مردم تاجیک در غریبی چخیل است و در وطن چخیل است бовар ки ҳамин ғарибачаҳо дигар нестай. Аҳсан офарин рақами як. Аҳсан офарин мухлисои ММА, мухлисои ашадӣ ММА, мардуми шаҳраманди Тоҷикистон рақами як. Аҳсан офарин мегӯям. Аввало дӯстон бо якдига пиягум дашти микрофон қатӣ. Дӯстон, ташаккури зиёд ба сарвари давлат ки ватани мо обод ҳами тинҷӣ ҳамин сулҳ ҳамин дӯст рафиқӣ бошад дар ҳамин ҷа мардум биён кор кунанд раванд хештаворӣ шавад бигем ободӣ аст яъне ки аҳлигарӣ аст дӯстони азиз ҳамин аҳлигарӣ бошад дастгирии варзишгаро бошад иншоалло мо ба ҳама қуллаҳо мерасем ягон қуллае нест ки мардуми тоҷикистон ممکنه تایتل نکشم تا بیست اولش پروردگار رحمت به همین اکای بردی من پدخلمی دوست نمیدارم که سرجمین همین بچه ها خصوصا اکای سعدی جان اینقدر سرجمی مهم نیست از کدام اما گوشه کناری دیاریم ما همه مسلمانیم تاجیکیم الله نگهبان باشه саломат бошед, саломат бошед. Номи тоҷикро ба ҳар мулку диёр бо далерӣ менамои интишор. Парчами тоҷик болои сарат парфишонӣ мекунад аз ифтихор. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. дӯстон мухлисон бародаре ки мебиен дар ин маъракаҳо бо мо мешавед ҳазор раҳмат ба шумо беҳтарин фанатҳо ҳастед шумо беҳтарин инсонҳо ҳастед ки вақти худро дар як надоштан мебиёед ҳам дар ғалаба ҳам дар бохт бо моен тоҷикистон ба пеш бовар кунед дӯстони азиз мо боварӣ надоштем ки ин қадар мухлис ҳамҷа ҷамъ мешавад. ай ҳама мухлиси бисёртарин дар ҳамин ММА ям рақами як мешавад ҳамин тоҷикои худмон. аҳсан офарин. ҳамин ака чизе мегуфта камзана ассалому алейкум бародаро ва ҳамаи акаро айда 2021 мешиносам кай ки меоем дар хидмати ҳамаи мардуми мо раҳмат ака гузаштагонта раҳмат на ташаккур ака раҳмат ки шумо мебиен маъракаро ман шумо даъват мекунам ҳамин рулат контрол ай ҳама тараф ҳаст мо мебинем ака беҳтарин гап надорам ака айда 2021 ака мешиносам ҳамин фақат бахлашка напартоен тамом бовар кунед ман бори якумон акаҷон бахаҷон бори якум омадестам на бахлашка фиридам на ягон чи дашном додан ҳамаш сатҳи олӣ буд. ман ин дафъае ки бозӣ мешавад мусобиқа мешавад шумо ногуфта мо меем моҳи август дӯстони азиз карди калон мешавад фариду нодилов бармегардад азам ғафоров бармегардад ана бокира гуфта искандар мамадалиев бисёр файтерҳо давлатманд чукон фикр мекунад бармегардад бисёр файтерҳо бармегарданд. дӯстон бо мо бошен моҳи август дар цска арена дар Москав вол мехӯрем. Тоҷикистон пеш.